ҷамъияти саҳомии кушодаи гулистони душанбе корхонаи дузандагӣ аст. ин ҷамъият бо иқтидори васеъи истеҳсолот саҳми арзандаи худро дар рушди ҳамаҷонибаи соҳаи насоҷӣ дар тоҷикистон мегузорад. гулистони душанбе як моҳ қабл дар реҷаи маъмулии корӣ маҷмӯи либосҳои варзишӣ, шимҳои ҷинс, либосҳои махсуси корӣ ва куртаю курткаҳо истеҳсол мекард. аммо имрӯз раванди истеҳсолот дар ин коргоҳи дузандагӣ пурра ба духтани ниқоб ва корҷомаҳои тиббӣ равона гардидааст. дузандаҳо серкоранду мегӯянд талабот ҳамин шабу рӯз ба ниқоб ва либосҳои махсуси тиббӣ бештар шудааст. дузандагони ҷамъияти саҳомии кушодаи гулистони душанбе танҳо рӯзи 7 апрел 2000 адад ниқоби тиббӣ ва 300 адад корҷомаи тиббӣ истеҳсол карданд. имрӯзҳо ки дар ҷаҳон ва бемории коронавирус ки пайдо шудааст, бинобар ҳамин корҳои мо дучанд зиёд шудагӣ. дар корхона зиёда аз 170 нафар занон ва духтарони хонашин фаъолият мекунанд. мо ҳар рӯза аз ҷониби вазорати идораҳо ва корхонаҳо ва мактабҳои миёна, интернатҳо он чӣ ки фармоиш мешавад, ҳар рӯз барои вайҳо ниқоб, либоси махсуси тиббӣ духта ба вайҳо равон мекунем. дар ҳамин чунин шароити нағз мо фаъолияти истеҳсолӣ дорад. ҷараёни истеҳсолот дар ҷамъияти саҳомии кушодаи гулистони душанбе аз утоқи сапр оғоз мешавад. сапр системаи автоматикронидашудаи техникие мебошад ки барои иҷрои вазифаҳои тарроҳӣ равона гардидааст. ман инҷа раскладка мекунам. инҷа ширинаи материала, инҷа вайш дорозиш, и полочка я детал ай по то кифтша иҷада ини тамеша ятша пара мемона медузна ятша иҷа материал дамо нақша мекашем мемонем и остиноша ини вайш ини капшонош болои капшонош меша. яъне аз рӯи барномаҳои махсуси компютери шумо барномарезӣ мекунед, ҳаҷму андозаша муайян мекунед. расходаш инҷа 2,74 шуд, 2,74 сантиметр да мо метонем ки ҳамия бубарем. ё ҳами чиза нақшаша мекашанд, тайёраш мекунанд аз чанд сантиметрай, кадом размерай, чӣ хели либосай тайёр мекунанд ё иҷа давай мекунам, ман раскладка мекунам. идомаи кор дар ин корхонаи дузандагӣ дар сехи бурандагӣ ҷараён мегирад. ҳар либосе ки аз утоқи сапр ба ин сех тавассути барномаи компютерӣ ворид мегардад, бо ҳамин дастгоҳ бурида мешавад. таҷҳизоти муосири олмонӣ дар асоси барномаи ирсолгардидаи тарроҳӣ андозаи муайяншудаи матоъро пора мекунад. дар ҷамъияти саҳомии кушодаи гулистони душанбе ба ҳолати 1 апрели соли 2020 шумораи миёнаи кормандон беш аз 150 нафар буда, зиёда аз 87% онҳоро занону духтарони маҳаллӣ дар бар мегирад. марҳилаи баъдӣ дар истеҳсоли ниқоб ва корҷомаҳои ҳимоявӣ ба дасти дузандаҳо дар шакли пора ё буридашуда ирсол гардидани матои пахтагин аст. дар ин сехи истеҳсолӣ дузандагон мувофиқ ба фармоиш ниқоб ва корҷомаи тиббӣ медузанд ки худи ҳамин фазои корӣ аз чанд қисматҳои алоҳида иборат мебошад. масалан, дузанда бунафша сафар ва занҷираи комбинезон омода мекунад. занҷира гирифта да замок пайваст мекунем. иро гирифта да комбинезон пайваст карда мепӯзам. дузанда шуда омада кор кардагӣ ҳамаи оператсия чӣ кадом вайда масти мона ҳамон кора иҷро мекунем. чанд сол таҷрибаи кор доред? 13 сол мешавад ки дузандагӣ кор карда истодам. духтани ниқоб ва либосҳои махсуси тиббӣ дар ин корхонаи дузандагӣ бо суръат ҷараён дорад.
дузандагон ниқоби духтарашонро қабл аз содирот аввал худашон истифода мекунанд. онҳо мегӯянд ниқобҳо ки аз матои пахтагини ватанӣ истеҳсол шудааст сифати хуб доранд. бо назардошти муҳимияти амалӣ намудани чорабиниҳои пешгирикунанда бар зидди пандемияи COVID-19 дар мамлакат тадбирҳои муҳим андешидаву дар амал татбиқ шуда истодааст. ҷиҳати тақвияти иқтидори соҳаи тандурустии кишвар ва дар ин замина омодагии ҷомеа бар зидди коронавируси COVID-19 дар шаҳри Душанбе духтани ниқоб ва либосҳои махсуси тиббӣ номаром ҷараён дорад. ин аст саҳм ва заҳмати дузандаҳо дар масъалаи омодагӣ барои пешгирӣ аз коронавируси COVID-19 дар Душанбе шаҳр. матоҳое ки дар ҷамъияти саҳмии кушодаи гулистони Душанбе барои духти маҷмӯи либосҳо аз ҷумла ниқоб ва корҷомаҳои тиббӣ мавриди истифода қарор мегирад, истеҳсоли ватанӣ буда, сифати он ба талаботи стандартҳои ҷорӣ ҷавобгӯ мебошад. дарзмол кардани ниқоб ва бандубаст намудани он ба марҳилаи ниҳоии фаъолияти дузандаҳо дохил мешавад. зиёда аз 20 рӯз мешавад ки либосҳои махсуси тиббӣ яъне камбизон барои пешгирии касалии сироятии коронавирус ба роҳ мондаем. айни ҳол дар фабрикаи дузандагӣ мо зиёда 150 нафар духтарон занони маҳаллӣ ба кор ҷалб намуданд. кадом вақте мо дархост фармоишон ба ҳамон вақт корро иҷро мекунем, чӣ қадаре боша, кадом вақте боша. ҷамъияти саҳмии кушодаи гулистони Душанбе дар асоси шартномаи тарафайн бахши асосии маҳсулоти истеҳсолии баландсифати дузандагии худро ба Федератсияи Россия содирот мекунад, вале дар айни замон дузандаҳои коргоҳи мазкур дар асоси дархосту фармоиши ташкилоту муассисаҳои таълимию тандурустии шаҳри Душанбе пурра ниқоб ва корҷомаҳои тиббӣ медозанд. Гулистони Душанбе то 7 апрел 18 000 адад ниқоб ва 13 000 адад корҷомаи тиббӣ истеҳсол кардааст. роҳбарияти корхона ба самти фаъолияти худ аҳамияти ҷиддӣ медиҳанд, то дар таъминоти бозори дохилӣ бо маҳсулоти насоҷию дузандагӣ саҳмгузор бошанд.